Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯза видеои мо аз анамин паплинои бенигин оғоз мешава. хеле ки хоҳиш карда буданд бисёре аз подписчикои мо ки паплиное нишон диҳед ки нигин надошта боша. На марҳамат тамошо кунед. Ино 75 сомони либосаш, яъне ами 3 метраш 75 сомона и доингай. Дар бозор инчунин шумо ҳаминора вайша прастоюша, яъне сифатҳои пастаракша пайдо мекунед. 50 сомонашам ҳастай, вале ин сифаташ дигай, доинг ҳама вақт қиматтаракай. На марҳамат бинед, либосаш 75 сомон. Ино ози нигиндорошам ҳаст. ози машмода бо нигиндороша нишон метиҳам. На марҳамат касе ки хоҳишмандай худаш омада хариданияй и тарафи Корвон Сити таги нависо якм рияд. касе ки худаш мехоҳад омада мустақилона хара омада харидорӣ кунед. ана иша ози мекушоем, шумо бинед. марҳамат. ина бинед, барои платьяам хушрӯвай, барои куртапочаи тоҷикиам беҳад хушрӯ меоя. ина нигина надора. аз ин бо нигиндоршам ҳаст. дӯстони азиз, ба касе писандай марҳамат тамошо кунед. иҷада боша дӯстони азиз, инаи паплинои нигиндор астай. либоси и паплино ҳозирчами чандтае ки ман нишон додистам, ҳамашон нигиндоро либосаш, яъне 3 метраш 100 сомонай. ҳамаш паплинои доингай. бо як чизи дигар дӯстони азиз ки анамин паплинои доинга нигиндорош ваяй 100 сомонай бо ҳамин прастоиш ҳастай. ҳамин нусхаҳо прастоиш ҳастай, нигиндорора вай арзонтарай. ҳози ман шумода бо аз ваёшам нишон метиҳам. ина марҳамат тамошо кунед. касе ки мехоҳад ва касе ки дар Тоҷикистонай омада харидорӣ кунад. ана паплинои гулмайда каседа ки маъқулай. паплини гулмайда ҳастай. яна ин намудо ҳастанд. анамин намудо вайшам ҳаст, бенигиншам ҳаст. дӯстони азиз, ози имрӯз ҳамаи ҳамин видеое ки ман кардастам аз як магазин кардагиям, аз як нуқтаи савдо видео кардагиям. барои ҳавай нигиндорош камтаракай. оз ягон рӯз насиб бошад ман як видео фақат барои паплинои бенигин мекунам, баъд пешниҳоди шумо мегардонам. дӯстони азиз, барое ки вақтҳои охир ман бисёр анамин видеои материал вақте мепартом, бисёре аз подписчико хоҳиш мекунанд ки безару зевар беанамин нигин боша ки дар шаҳрҳои дигар, дар давлатҳои дигар пӯшида намешава. на марҳамат тамошо кунед. анамин намуд чи намуде ки ҳастай нигиндор, ҳаминоям бенигинаш ҳаст. чӣ хеле ки саршавии видеода ман якчанд таира нишон додам шумода. анамин сиёҳам бинед, и бенигинаш буд. оғози видеода ман нишон додам, баъд анаира кушодам. дидед, аз анае кушода будам. нигиндороша бинед, чанд ранг дошта. игулои садбарг. баъд кадомеша ки хутон бихоҳед, мисол харидорӣ карда курта медузонед. инаи тарафта бо гулаш камакак дигартарак. тёмнасини бинед чӣ хушрӯай. гули садбарг дора, гули лола дора, гули лола дора. тюльпан. аз анаи ҳастай бо. иам рулони бенигинаш буд. рости паплина дар анамин корвон интихобуш хеле зиёд астай. бисёрам гулои хушрӯ дора, бисёрам амин аҷиб астай. анаи паплин мада худам да шахсан маъқул шуд. ози агар шава ман амира шояд гирам.
бисёрам хушрӯ метавад, вале бенигинш агар боша. бинед, аз ин гуфтанд ки чанд ранг доштанд, ҳозир тамом кардагӣ ҳастанд. Фақат анами рангай и сабзай, анамун вайш сабзай, ам сиётуфтестай, ам рахрахакош сабзай. Инҷа бубинед, ана ин намудо ҳастай. ана ёям хушрӯ бинед, сафедако. Инҷа данай кубик, баданай намуд. анами намудо бори дигар такрор мекунам ки либосаш 100 сомонай. 3 метраш 100 сомон. Дӯстони азиз, ана гили атласдоршам будай. Инчунин иҷада бо анаи тигри астай. Тарафа бинед то охира анамхе паплинои 100 сомонаи нигиндор барои шумо пешниҳод карда шуда. Яна гилмайдаам хушрӯ. Дӯстони азиз, бинед рангошам чихе аҷибай. ози тарафам шумода нишон метам. бо дигар тарафшам шумо бинед. Дӯстони азиз, тараф шуда бо чихели паплиноя чансмая ма ба шумо мефаҳмонам. баъдан метавонед ки тамошо карда интихоби худро кунед. ана иҷа дӯстони азиз бинед, и гирбишинан. ино паплин нестанд, гирбишинои ғавсан нигиндор 100 сомон либосаш. и ваяй бе чихол мепӯшира. чихеле гуфтум гирбишинои ғавсай. бинед чихе хушрӯй, ҳами бенигинш боша. боварӣ дорам беҳад хушрӯй бенигинаш. анамино ҳамаш гирбишинан. бинед, и барои яна платья духтанам бисёр хушрӯа. ази астай. аз анамин сиёсафед паплиншам як вақт буд. ҳозир бинед гирбишинаш биромадай. хулоса ана иноям 100 сомонӣ. як либосаш 100 сомон и гирбишинорам. баъд аз анаи тигр бинед. анаи 75 сомона. и тигри фиолетовирам ана шумода сатсмаша нишон дода будам. вай доинг буд. ҳозир иҷада боша 75 сомона нигиндорай, вале 75 сомонай, барое ки паплинаш худаш доинг нестай, паплини тунуктарай. ина марҳамат тамошо кунед. аз ӯ нигиндорое ки сатсма будан, аз ҳавай гулҳо инчунин нигиндори 75 сомона ҳаст. барои авай бо диққат бошед ва ҳангоми харидорӣ мисол фиреб нахӯред. паплини 75 сомара 90 сомонда нахаред. ина бинед чанд намуд гуло дорад. иҷада бо анаи хеле паплинои ламираж астай. ё либосошон 120-130 сомонай. дӯстони азиз, 3 метраш 120-130 сомон. ҳамахе ҳамаҷош нигиндор. аднатониёи чанд ранга. ёра бо паплини ламираж мегуфтиян. марҳамат тамошо кунед. рангош хушрӯ, бисёр рангои хушрӯ доштай. ина нигиноша бинед, ҳар хел рамз кад, ҳар хел гул када нигинчиндагиан. баъд ана ела миражора бинед, метраш 20 сомон. аднатони и анавай аднатониёи ҳастай ки паплинаями паплинои дубайски ҳастан.
чи вишивка задагӣ. И анам аднатониш анам хел материала бинед чанд ранг дора. Ира хиёли шолк мекунӣ, вале и паплинаи дӯстони азиз сабука ки анам хел пахтагӣ. Ҷада 4-5 ранг дора. Хулоса дӯстони